салом ба ҳама. боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. бозиро мекушем ва барое ки мо бозӣ карда бутонем пул кор карда бутонем мо бояд ки регистратсия кардагӣ бошем. дар боло мо метавонем персонажи худмонро интихоб кунем. бо воситаи стрелко бошад мо метавонем персонажмонро дигар кунем. ваш имя даиҷа бошад номонро менависем. страна даиҷа бошад кадом шаҳре ки зиндагӣ мекунем шаҳри дар коримонро интихоб мекунем. ҳамин стрелкаро зер мекунем ва дар инҷа шаҳрҳо пайдо мешавад. якчанд намуди шаҳрҳо ҳастанд. шаҳрҳои дар коримонро интихоб мекунем. язике ки интихоб кардаем мо метавонем ба кадом забоне ки гап мезанем ҳамон забони дар коримонро интихоб мекунем. яъне стрелкаро зер мекунем ва инҷа забонҳо пайдо мешавад. забони англисӣ ҳастай, испанӣ ҳастай, ҳиндӣ ҳастай, мандарин, франсузский, индонезский, болгарский, португалский, германский, бангладеш ва забони русӣ ҳастай. ма забони русиро интихоб мекунам. далеро зер мекунем. як бор дигар далеро интихоб мекунем ва завершита зер мекунем. ва инҷа моро разрешит пурсидеса разрешита интихоб мекунем. тамом мо регистратсия кардем ва метавонем бозӣ кунему пулкор кунем. барои бозӣ кардан играта интихоб мекунем. бозии мо сар мешавад. виберите ваша играка. инҷа бозингари худмонро интихоб мекунем. ман миша интихоб мекунем. мисол бозингармона ки интихоб кардаем поёнда далеро интихоб мекунем. як бор дигар далеро интихоб мекунем. имя играка инҷа номи бозингармонро менависонем ва сохранита интихоб мекунем. мо дар реклама нишониста рекламаро тамошо мекунем. тамошо кардем реклама ки тамом шуд аз тарафи дасти рост унгли боло ҳамхи значок пайдо мешавад. инҷа метавонем рекламаро пропускат кунем. разрешит пурсидеса разрешита интихоб мекунем. дар настройкаи телефон мо бояд ки ин бозиро гирон кунем. бозиимонро меёбем дар настройкаи телефон. ва ина бозии мо футбол легенда аст. ҳамин бозиро гирон мекунем. бозиро гирон кардем бомиёем бозида ва загрузка рафтеса ва ина бозии мо сар шудак мо дига ҳеҷ кор намекунем. телефонро дар ягон ҷо мемонем. телефон худаш ба таври автоматӣ ба мо танга кор мекунад ва тангаро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. дар поён бошад се намуди значок десӣ. значоки якум бошад аз тарафи дасти чап угли поён соата нишон месояд ки чанд соат чанд дақиқа мо ҳамин бозиро истифода бурдесем. ва значоки дуюм бошад 100% нишон месояд яъне ки 100% пулкоркунӣ мо рафтеса. агар ҳамин 100 ина 95 шид пулкоркунӣ мо кам шидан мешавад. ва значоки сеюм бошад ҳама значоки охирон ин скорости пулкоркунӣ моро нишон месояд. ҳозир 317-45 гхш пулкор кардесаед. ва ин ҳозир ма дар бораи видео гап зеса будам. ина болода баланси ма 432 танга шида ки ба курси доллар 0.004 доллар мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷаро ва поёнда продолжита зер мекунем. ва ина ман 0.0007 доллар кор кардам. наградаро зер мекунему пулмона мегирем. аз тарафи дасти чап угли боло дар инҷарам баланси моро нишон месояд ки дар баланси мо чанд қадар пул шидагӣ аст. аз тарафи дасти чап угли поён дуюм значокро интихоб мекунем. дар инҷа бозингарои беҳтарина нишон додагиаст ки якум дуюм ва сеюм ҷоро гирифтагианд. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. аз тарафи дасти чап угли поён ва ҳамин значоки якума интихоб мекунем. дар инҷа мо силкаро дӯстонмон роӣ мекунем. ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард 10 сент кор мекунем плюс 20% дигар. барои силкаро копироват кардан копироват ёки поделитсаро зер мекунем. силкаро копироват менем дӯстонмонро роӣ мекунем. бо дӯстонмон пул зиёдтар кор мекунем. значоки сеюм бошад значоки сеюмро интихоб мекунем. дар инҷа рефералҳои моро нишон медиҳад. кадоме ба силкаи мо регистратсия кардагӣ бошад дар ҳаминҷа нишонаш медиҳад. ба силкаи мо ҳозир ҳеҷ кар регистратсия накарда. барое ки нав мо регистратсия кардам дар бозӣ барои ҳамин дар инҷа ҳеҷ кара нишон надодесем. аз тарафи дасти рост угли боло ҳаминҷа маҳкам мекунем инҷаро ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. дар поён ҳамин стрелкаро интихоб мекунем. инҷа подарок 25 доллар ҳамиро мекушоем. мехонем ки дар инҷа чӣ хел пул кор карда мешавад. присоединитесь к потрясающему розыгрышу и зарабатывайте деньги. чем больше друзей вы приглашаете тем больше подписок вы получаете на розыгрыш. чанд қадаре ки ба силкаи шумо бисёртар регистратсия кунад ва шанси пулкоркунии шумо дар инҷа зиёдтар мешавад. дар поёнаш бошад соатча нишон месояд ки оставши время баъди 23 соат бозӣ буд мешавад. барое ки мо дар бозӣ бо иштирок кунем продолжита зер мекунем. таблица лидера интихоб мекунем. дар инҷарам бозингарои беҳтариро нишон месояд ки якум дуюм ва сеюм ҷоро гирифтагиаст. аз тарафи дасти рост угли боло инҷаро маҳкам мекунем ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. вехаро интихоб мекунем.
дар ҷа мо бо ҳисаби реферал пул кор мекунем. 5 кас реферали шумо шидагӣ боша 10 сент кор мекунем. Агар шумо 10 реферал дошта бошед 15 сент кор мекунед. Агар 20 реферал дошта бошед 20 сент кор мекунед. Агар 50 реферал дошта бошед $1 кор мекунед. 100 реферал дошта бошед $2.5 кор мекунед. 250 реферал дошта бошед $5 кор мекунед. 500 реферал дошта бошед $10 кор мекунед. 1000 реферал дошта бошед $20 кор мекунед. аз тарафи дасти рост угли боло иҷора маҳкам мекунем ва мегзарем ба таври дигари пул кор кунем. Создатели контента интихоб мекунем. Агар шумо YouTube, Instagram, TikTok дошта бошед, шумо дар бораи ҳамин бозӣ видео мекунед. Дар бораи бозӣ ки видео кардед, ҳамун видеои кардагитона ссилкаша копировать мекунед. Ҳамун ссилкаи копировать кардагитона ҷое ки отправить URL-ки своему содержимому ҳаминҷа доставид мекунед ва ҳамин стрелкаро интихоб мекунед. Модератори ҳамин бозӣ проверка мекунанд. Агар ҳамун видеои то просмотрош бисёртар бошад ва шумо пулкоркунитон 20% зиёд не 50% зиёдтар мешавад. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷора ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. Барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти рост угли поён ҳамин значоки халтачаро интихоб мекунем. Дар ҷа бошад дар поён вивестиро зер мекунем. Дар боло баланси моро нишон месаҳад. Поёнаш дабошад нишон дагия ки 10,000 тангаш 0,01 USDT мешавад. Поёнтараш дабошад иҷа халтачаро нишон дагия. Иҷа видно сегодня $122 ва иҷашам ҳам хеле видно сегодня $149. Ва сеюм значок бошад нишон дагия ки дар тамоми бозӣ ай саршави бозӣ то ҳозира чанд қадар пул ай ҳамин бозӣ бозингаро пул гирифтагианд. Поёнтар дабошад нишон дагия ки дар кадом кашлокҳо пуломона метавонем бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Hedera, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, iAirtime, Binance ва дигар кашлокҳое ки дидеси дар инҷа метавонем пуломона бигирем. Дар бисёри кашлокҳо минимал каш 0.35 USDT, 0.35 USDT 3.5-4 сомони худмон мешавад. 3.5-4 сомон ки кор кардем метавонем пуломона дар ҳамаи кашлокҳо бигирем. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.